ширкат дар озмуни байналмилалии наврасон ту беҳтаринӣ Меҳрона Ғайбуллоеваро шинохта кард. Я не ожидала, что у меня будут 4 кнопки. Я просто вышла, у меня шок был. Я такая, что? Я прошла. агарчи худи Меҳрона боварӣ надошт, вале дар чанд зинаҳои озмун муваффақият насибаш гашт. фарзанди тоҷик вақте ки дар байни чандин давлатҳо баромада суруд мехонад, ин албатта на балки ман фикр мекунам ки тамоми Тоҷикистон дар ҳаяҷон мешаванд. Меҳрона Ғайбуллоева, Душанбе, Таҷикистон. ҳунарманди ҷавоне ки талошаш ба хотири муваффақ гардидан дар ҷудои ҳунар беандоза аст. В Таджикистане меня очень достойно встретили, пришли с цветами, поздравили. У меня такого никогда не было, правда. Я не могу без тебя, я все думаю она. ҳунарманди ҷавон Меҳрона Ғайбуллоева дар барномаи навбатии ҳунар. Как нам друг без друга прожить и дня? шоми якшанбе танҳо дар телевизиони Душанбе. Опасный для меня.